эмомалӣ раҳмон баъди ёд кардани савганди садоқат чорумин давраи раёсаташро ба ҳайси президент аз такмили сохтори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ кард. Дар пайи ин такмил номи чанд вазорату идораҳо тағйир хурд, ваколати баъзе ба баъзеи дигар гузашт ва чанде ҳам барҳам хурд. мо ҳам аз ҳамин мавзӯъ мегӯем. ҳоло аз вазоратҳо оғоз мекунем. ба вазорати маориф калимаи илм часпонда шуд. маорифчиён то ин вақт илм намеомӯхтаанд чи шояд акнун ба андохтани илм шурӯъ мекунанд. воқеан вазифаи пешбурди сиёсати илм аз доираи ваколатҳои академияи илмҳо бароварда ва ба вазорати мазкур вогузор мешавад. аҷиб аст ки аз ин ба баъд академияи илмҳо чӣ кор мекунад? вазорати мелиоратсия ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистонро барҳам доданд. шояд билохира дарк шуд ки ин ниҳод фаъолияти муассире надошт ва миссияи онро ҳамеша президент иҷро мекард. масалан, соли оби тоза эълон шудани соли 2003, амалиёти об барои ҳаёт дар солҳои 2005-2015 ва конфронси байналмилалии об дар соли 2013 пешниҳоди Эмомалӣ Раҳмон буд. ва ҳам чанд соли ахир олимону донишмандон аз гармшавии бо суръати ҳаво, обшавии пиряхҳо ва коҳиши оби рудхонаҳо бонги изтироб мезананд. шояд тасмим шуд ки дар вазъи феълӣ ниёзе ба чунин ниҳод набошад. кӣ медонад, баъди 7 сол шояд ин вазорат баргардад, аммо бо номи тамоман дигар. ба гунаи мисол, вазорати ҳифз ва нигаҳдории сангу кӯҳҳо ё вазорати хок ва захоири кумреза, ки дар он сол ба нигаҳдорӣ ва ҳифз эҳтиёҷи зиёд хоҳанд дошт. вазорати энергетика ва саноат вазорати энергетика ва захираҳои об шуд. акнун ки об пеши энергетика омад, умед мебандем ки солҳои наздик мушкили бебарқӣ ҳал шуда, барқи тоҷик никоҳаш бо лимитро бекор ва онро талоқ медиҳад. вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. мантиқи тақдими планшетҳои зиёд ба ҷавононро нав дарк кардам. он як давраи омодагӣ ба рушди технологияҳои нав будааст. шояд акнун арзиши айфону айпад ҳам дар бозорҳо ба як тини пӯчак баробар мешавад. вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ номашро ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ иваз кард. акнун муҳоҷират худӣ шуд. мардум ҳақ надоранд ки гӯянд барояшон дар ватан ҷойи кор пайдо кунанд. вазорат дорем дигар. шояд ҳам ин ниҳод дурнамои муҳоҷирати корӣ барои солҳои 2014 3899-ро таҳия мекунад, ки муҳоҷирати тоҷикон ба Сомалӣ, Кения ва Зимбабверо дар назар дорад. ва мерасем ба кумитаҳо. кумитаи давлатии заминсозӣ ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон. тоҷикистон Toyota-ву BMW-ву Mercedes намесозад, ҳатто дучарха ҳам, аммо замин месозад. узр месохт то вақте ки президенти тозаинтихоб дар мавриди тағйири номи ин ниҳод фармон набаровард. дар амри раиси ҷумҳур калимаи заминсозӣ ба ибораи идораи замин иваз шуд, ки мантиқан дуруст ҳам ҳаст. ҳинду Покистон, Арманистону Озарбойҷон барои замин дар ҷанг, аммо дар мо замин месохтанд. агар ин ниҳод чунин ҳунар дошт, пас чаро замин сохта ба кишварҳои ба он ниёзманд назири Хитой нафурӯхт ё ҳадди ақал бар ивази қарзҳоямон туҳфа накард? шояд барои ҳамин ноуҳдабароӣ статуси заминсозиро аз он гирифтаву танҳо мақоми идораи заминаш додаанд. вақти номи баъзе ниҳодҳоро ба забон овардан, ба таври автоматӣ 366 паҳлӯи он пеши назар чарх мезанад. кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. шояд аз як тараф ин ном барои сохтори мазкур мантиқӣ ҳам бошад. андоз яъне пулро андоз, ба киса ё ба хазина, инаш мавзӯи дигар аст. хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. суди олӣ. дар мо суд ба маънии фоида зиёд истифода мешавад. бо такя ба ин мантиқ мо фоидаи олӣ дар рӯ ба рӯи сирк, шаҳрӣ, иқтисодӣ ва ғайраҳо дорем. ва як каме дар бораи биноҳо. палатаи ҳисоби Тоҷикистон дар ҳалқаи шоирону нависандаҳост. вазорати фарҳанг бошад ба қавле худашу сари қоқаш. номи мубораки баъзе мақомоти давлатиро намешавад бидуни шикаст гирифт, зеро дамат ба дарун меафтад. он қадар дуру дарозанд ки кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ин ниҳод қаблан кумитаи оид ба корҳои дини назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ном дошт. дар тоҷикӣ мисли русӣ дар радио ва телевизион кӯтоҳ кардани номи вазорату идораҳо ҷоиз нест. махсусан дар шабакаҳои давлатӣ натоқ маҷбур аст номи расмии ниҳодро пурра ба забон биёрад.
масалан аз эфири радио ва телевизион ба ҷои кумитаи оид ба корҳои дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ККДТ АҷММ ҳЖТ намегӯянд ё ХНДБ КССК ҳЖТ. нафаҳмидед? агар шумо ҳам мехондед, ман намефаҳмидам чӣ мехоҳед. аммо ин номи кӯтоҳшудаи хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. тасаввур кунед, агар номи раёсат ё шуъбаи ин ниҳодҳоро ки ҳамчунон дуру дарозанд ба забон биёред, тақрибан чунин мешавад: шуъбаи бехатарии корҳо дар саноати миёна ва вазнини, хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ё ШБКСМВ ХНДБКССК ҳЖТ. гап зиёд аст, аммо вақт кам. аз сӯи дигар мегӯянд кам бошаду хуб бошад. шояд ин ками мо хуб ҳам набуд. қазоват аз шумост ва агар бо он розӣ нестед, зери навор бинависед. ҳоло то фурсати дигар,